ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба канали Бизнес TG. дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунед. мо бошем оғоз мекунем. Сарватмандон барои пул кор намекунанд. пеш аз ҳама дар аввали дарси худ Роберт хотиррасон карданро фаромӯш накардааст. ӯ фикр мекунад ки он чизе ки онҳо дар мактаб ба мо таълим медиҳанд сафсата аст. Ба мактаб равед, баҳо гиред, кори хуб пайдо кунед, андоз пардохт кунед. ҳамаи ин барои ӯ як девонагӣ аст. ҳатто агар шумо бештар пул кор кунед, шумо инчунин андозҳои бештар месупоред, мегӯянд соҳибкорон. миллионерҳо фикр мекунанд ин тамоман аблаҳист. ана он чизе ки Роберт дар бораи ӯ мегӯяд: се намуди даромад вуҷуд дорад. вақте ба шумо мегӯянд ба мактаб бирав, ҷойи кор биёб, пас ин даромади меҳнатӣ мешавад ва хараҷоти якумдараҷаи ин даромад андозҳои баланд мебошад, барои он ки шумо барои пул кор мекунед ва инчунин ки шумо аллакай медонед. ба гуфтаи Роберт Киясаки, сарватмандон барои пул кор намекунанд. намуди дуюми даромад даромади портфелӣ мебошад. онро фоидаи сармоя низ меноманд. масалан, агар шумо хонаро $100,000 харидед ва ба $200,000 фурӯхтед, пас фарқият дар $100,000 фоидаи сармоя мебошад. ё агар шумо аксияро дар $10 харидед ва онро ба $20 фурӯхтед, пас даромади сармояи шумо $10 аст. намуди сеюми даромад даромадест ки одамони сарватманд барои он кор мекунанд. ин даромади ғайрифаъол мебошад. амволи тиҷоратӣ, молҳо ва ғайра. аксари одамон даромади якумро доранд, яъне даромад аз меҳнат. аммо одамони сарватманд барои даромади пассивӣ кор мекунанд. миллионер мегӯяд: барои ба даст овардани даромади намуди сеюм, пеш аз ҳама маълумоти дуруст дар кор. шумо бояд ҳисоботи молиявиро хонед ва барои ин шумо маълумоти молиявӣ дошта бошед. инро дар мактаб намеомӯзед. ин солҳо тӯл мекашад. шахс наметавонад фавран даромади ғайрифаъолро ба даст орад. аммо муҳим аст ки ба шарофати таҷриба ва меҳнати сахт маълумоти молиявӣ гирифта шавад. роберт муваффақияти худро ба даст овард ва ҳар кас инчунин метавонад. чунин меҳисобанд соҳибкорон, агар ҳамаашро дуруст анҷом диҳад. киясаки аз таърихи муваффақияти риёка ёдовар шуд. ӯ яке аз аввалин соҳибони макдоналд аст. роберт мегӯяд: ҳама боварӣ доранд ки тиҷорати макдоналд гамбургер аст, аммо ин гуна нест, балки онҳо даромади пассивӣ доранд. қарзҳоро истифода мебаранд ва андоз пардохт намекунанд. барои ҳамин сарватмандон барои пул кор намекунанд, аммо онҳо барои ҳар гуна намуди даромад кор мекунанд. аммо ҳукумат мехоҳад камбағалон камбағал бимонанд ва ҳамаро ба намуди якуми даромад равона мекунанд.